ҳазрати мусоро шашум хиша гӯш кунем бародари азиз як чӣ гап мешава. ҳазрати мусо мега қавмша ҷамъ мекунад, 40 сола у бошад азоб аллоҳи меҳрубон гирифтор кард 40 сол. И поколение навш вақте ки калон мешава бародари азиз мега ҷо ҷамъшон мекунад, амри маъруф карда сайшон мега хеле амри маъруф сахтшон мекунад, хеле чӣ мешаванд, гирияшон меояд гуфту гапо. баъдан мега байни қавмшон мега як ҳамун бигем вайш мехеза умматш бигем мега эй мусо ай ҳама одами баақл кие мега мепурсаша. ҳазрати мусо ответ мекунад мега майём мусо аст мега. баъд яке аллоҳ субҳанаҳу таоло нидо мекунаш мега эй мусо мега алҳол савол додан ки аз ҳама одами асад боақл кие, шумо ҷавоб додем ки майём, ҳолон ки нагуфтӣ ки аллоҳ субҳанаҳу таоло доно аст. мисол аллоҳ медона кие, и гапа нагуфтию, сразу гуфтӣ ки майём. гуфту медонӣ ки аз туда баақл одам мисол дар байни мисол бандаҳо мега ма дору мега аз туда баақл аз туда мисол чие. ҳазрати мусо мега дар ҳайрат мон, ё аллоҳ субҳанаҳу таоло и ки боша гуфти аймада бо баақл, охи китоби таврот мада омада пайғамбар майём, ма қатъи худат прямои суҳбат мекунам, иш ки боша ки бо илми у аймад илми мада ба қувват будай. гуфт мефорад шиносат кунам қатъиш. ҳазрати мусо гуфт бале. гуфт тайёр ша, гуфт ҳаи ҳамун оби ки дидагем ку баъзеҳо дидагем ку як вай ку овай и параш ғаждаи параш тозае ку сайдини намешаванд амуро дагем. гуфт ҳамун ҷа рав як моҳӣ гирда дастат, як моҳира гир ба ҳамун ҷора мега сафар ка бира мега дар ҳамин ҷа дар куҷое гуфт моҳӣ гум шид ҳамун ҷа ту ҳамун одама меёбӣ. гуфт хулоса мега ҳазрати мусо мега юшара гирифт, племянникша бигем ҷиянша гирифту у боваринок одамаш буда вай гирифт мега юшаро гуфт юша моҳӣ бигията, гуфт я моҳӣ мурдагира гирифтано, гуфт бипечонаш, гуфт дар дури ягон пайлма ягон вайда, гуфт бипечонаш баги, гуфт сафар дорем, гуфт египет то ҳамун ова сафар кардам, гуфт як сола роҳ боша, гуфт агар ман мерам, гуфт ҳамин одама меоми ки буда бо аймада ба ақл типа фаҳмиди, ман илм бояд бигирам. гуфт мега гирифт печондану хулоса ҳаракат кардан мега хеле раҳ омадан мега ҳамун лавлави одам берик ҳамун ова бояд биёва ку мега омадан мега дар ними раҳ мега ҷо як чашмаеро дидан мега шиштан мега якам тарак дам гирифтан мега ки мега ҳазрати мусоро хоб буд. ай мега юша мега вая моҳии мурдагира мега як мурдагие ки ҷо меша мега дам дунё мондаш мега мега ки дид мега моҳӣ зинда шид, мега моҳӣ зинда шид, путрак зад мега парид овда бур рафт мега. и ҳайрон шид ки мақсад муъҷизаи худовандӣ раби и ҳайрон шиду ҳазрати мусо хоб ки буд нахезон бедорш кунад чам хоб рафт хоб будан мега вақте ай хоб бедор шидан аёдаш биромада буд, шайтон вай шуда буд, аёдаш биромада буд нагуфти гапао бор рафтан дайши раҳ давом додан бор рафтан хеле рафтану ба ҳазрати мусо ҷо манъ карда гуфт юша, гуфт лабай, гуфт баги ягон чи бирён ка ягон чи пас бихӯрем ки бовар ка ганда гиштаем. гуфт хоб хулоса гуфт гиштаем, гуфт ягон чи ки бихӯрем хеле гуфт гишта мондам. гуфт мега ҳамун ҷода мега даёдаш зад мега ҳамин моҳӣ гирехтагӣ мега моҳӣ гирехтагӣ даёдаш зад мега ҳазрати мусо гуфт даёдорӣ, гуфт дар уҷа шишта будем, гуфт дам гирифтем. гуфт о дам ҷа гуфт моҳиро монд, гуфт моҳӣ гирех, гуфт шайтон камтар вайм кард, хоб рафтем баъди хестан шайтон вайм кард, гуфт ман натонистам, гуфт бугум тена нав даёдум зад. гуфт не, гуфт ҳамун ҷа гирех, гуфт о гуфт ана ҳамун ҷа гуфт моро аллоҳ субҳанаҳу таоло наздачид кардаги